фамидеси ина ман давози половинка дар кора диди хелёша бо ҳози мегарди меги ки даст да таи причатки да оҳан мондагии малаток палат дастаи дасто ҳама ранги кувал шудаги ина мезана сменблок мешкана бобоҷон леки кору боре ки ман мекунам тура агар ман биёрам бандам дар пешам ту қатори ман кор кара наметонӣ дар офтоби гармӣ сменблокчинӣ и кори шухӣ албатта бо мегам блогерҳо кор намекунанд ина яка исмоилави кору боро биама кор чокар яка исмоил чокари ҳеҷ неами кору бори хита нигоҳ кара шиштем сос кристи нигоҳ карам видео дорӣ ҳаво салому алайкум бисёри бародарое ки дар ватсапи ман нависондесен видеои суратҳои одамои гумшударо пархтесен мегӯен исмоил видеошон кун бахшиши зиёд бародаро як кору борум камтар бисёртарай мисол вақти бекорӣ намеёвам ки ҳама як видеои сос кунам ҳамун суратҳои роҳи карагитона партом тоҷикистона хитон медонем тоҷикистон ки омадӣ бекор намемонӣ сол дуру се рӯзе ки ҳамаи хона даем майда ҳам кору бори хонаро карестам ҳамин сабаб вақт намеёвам як бобоҷон 88 видео карай мега ки блогерора куншона мебардорану мехезанд кор мекунанд ҳама танбал шудаганд корое ки ман мекунам ягом тад намекунем ӯ видеои ту аку маънош чия ман намедонам бобоҷон лекин кору боре ки ман мекунам тура агар ман биёрам бандам дар пешам ту қатори ман кор кара наметонӣ дар офтоби гармӣ сменблокчинӣ и кори шухӣ албатта такчто тамошобинои азиз аз сабаби оне ки видеоам набуромадеста иними кору бормай кору бор ки бисёрай видео накардесам видео набуровадесам баъд амо смсорам бисёре бад шудагия ки дар бори фалони видеоку дар бори фалони видеоку вақт намешава бародаро аллоҳ худу шакли коромон осонтар шава бо иншоалло вақт ёфта ҳамаша ята видео мекунем кадометонда ки айними доруво дору барои гурда дору барои простатит дору барои жилудка дору барои сисит эмрӯз кӯдакое ки дар ҷогоҳошон тар мекунанд ку барои ваё дору барои паджилуту ҷелеза дору барои занакое ки бемори мастапатия шудагианд барои ваё ё ин ки дору барои ҷигар ин иҷада хамидагӣ мисол мумиё баъд се намакака меган вай 4 нитимина капсулаш 4 нитимина равғанаш бод айн иҷа чанд намуд маззу крему чанд намуд чизи дигай нигоҳ кунед доруҳои табобатӣ кадоме ҳамино лозим бошадона ина омега 3 рам ҳастанд диден омега 3 кадоме ҳами доруҳо дар корайтон ё ин ки ҷойнамоз китоб тасбеҳ ин хеле дору барои сафед кардани дандон дору барои кирми ана шиками гудак кирми аскарида барои вай баъд ин хел тасбиҳҳои барои зикр кардан хулоса чизе ҳамин чизо лозим айтона дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занен то тоҷикистона мебарад тоҷикистонда мебарад дастсафкатон мекунад то душанбе ваҳдат ҳамин оёҳои гирдубанои душанбера мебарад аузша бо через таксиҳо роҳӣ мекунанд мисол яке тарафи кӯлобу дигар ҷо бошад через таксиҳотон роҳӣ мекунанд дору барои фарбеҳшавӣ барои харобшавӣ дору барои ини шаҳват каралески барои хина гирифтагӣ инам эмпилус ҳастад даиҷа эпидерни пас ҳастад даиҷа хулоса ҳамин кадомаш ки лозим бошад то метавонед дар рақамҳои мо занг занед инчунин кадом нафарода ки чипаи ҳавопаймо дар кораи авиакассаи худам авиакассаи исмоил тоҷик рақамҳои ватсап дар рӯи экран мебро
24 ساعت میتونین برای خریدن چیپتای هواپیما زنگ زنین. چیپتای هواپیمای ما هم آنلاین هم آفلاین. авиакасаи мо қарор дорад дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский 68 дар дохили қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. уҷада бародаро ҳам қурутобхона дорам, ҳам авиакаса дорам ва ҳам ҳиҷома. как что ки ҷое ки сафар карданен ин рақамҳои авиакасаи мо занг занен, 24 саат билетотона бо нархи арзон дастрас. اینجا داریم آنلاینی میگیریم بلیطاتون رو روان میکنیم در واتساپ.